Дар ҳошияи баргузории рӯзҳои фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Ҷумҳурии Қазоқистон, раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид бо роҳбарони ҷамъиятҳо ва фаъолони диаспораи тоҷикон, инчунин соҳибкорони тоҷике, ки дар шаҳри Алмато кору фаъолият доранд, мулоқот намуд. Зимни вохӯрӣ аз шароиту имконоти мусоиди Ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти қонунгузорӣ, имтиёзҳои давлатӣ ва андозбандӣ, мавҷудияти ашёи хом ва маҳсулоти кишоварзӣ, пешбинӣ гардидани тахфиф барои интиқоли молу маҳсулот ба хориҷи кишвар тавассути роҳи оҳан ва кифоя будани қувваи корӣ барои бунёди коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ ибрози андеша карда шуд. Ҳамчунин аз ҳамватанони бурунмарзӣ ва соҳибкорони тоҷик даъват ба амал оварда шуд, ки бо ҳисси баланди ватандӯстӣ дар ободиву пешрафти соҳаҳои гуногуни Тоҷикистон, инчунин вилояти Хатлон саҳмгузор бошанд. Иттилоъ дода шуд, ки дар шаҳри Алматои Ҷумҳурии Қазоқистон се ҷамъияти тоҷикон ва даҳҳо соҳибкорони тоҷики муқими ин шаҳр дар самту соҳаҳои гуногун, махсусан соҳибкорӣ, кору фаъолият дошта, пайваста ба Ҷумҳурии Тоҷикистон рафту омад ва робитаи зичи ҳамкорӣ дошта, дар муаррифии таъриху тамаддун, урфу одат ва молу маҳсулоти Тоҷикистон дар ин давлат ҳиссагузорӣ менамоянд. Аминов Юсуфҷон Амонович, раиси маркази фарҳангии тоҷикони шаҳри Алмато мебошам. Зода ва бузургшудаи Қазоқистон ҳастем, яъне аҷдодҳои мо аз солҳои 1930 то 40 омадагиан аз Тоҷикистон кӯч кардагиан ба Қазоқистон, вале новобаста ба ин то ба имрӯз мо аллакай насли чорум, панҷум дар ин ҷо таваллуд шудаем ва урфу одат, забонҳои худро бузургтарҳои мо ҳифз карданд, ба мо мерос гузоштанд ва мо ҳамчунин саъй мекунем, ки урфу одати миллии тоҷикӣ, тамаддуну фарҳанги, масалан, миллати худро ба фарзандои худ омӯзем ва то ин ки онҳо дар ҳақиқат иттилооти бештари комил нисбати миллати худ дошта бошанд ва тавонанд ба насли оянда расонанд. Чун ман дар чанд сафари расмии худам рафта будам, дидам, ки дар Тоҷикистон минтақаи озоди иқтисодӣ аст, ки тамоми шароит муҳайё шудааст, аз имтиёзоти махсус бархурдор ҳастанд. Баъд соли 2017 сафар кардем ва дар он ҷо баъзе корҳоро оғоз кардем ва боз машғул ба таҳқиқу, яъне қонунгузории Тоҷикистон ҳастем, ки боз чӣ иҷоза медиҳад ба мо, ки дар он ҷо мутмаинан корро анҷом диҳем. Ва ҳадафи мо, мақсади мо ҳам ин аст, ки мо тамоми тоҷиронро даъват мекунем, ки рафта дар кишвари аҷдодии мо Тоҷикистон. Тоҷикистон дар ҳақиқат, метавонам бо камоли итминон бигӯям, ки даричаи умеди тамоми тоҷикони ҷаҳон аст. Мо ифтихор мекунем, ки яъне рӯи нақшаи ҷаҳон як қитъа замине ҳаст ба номи миллати мо Тоҷикистон. Аз ин сабаб мо ҳамеша ба сармоягузорон мегӯем, ки рафта агар ҳар кас сармоя гузорад, ҳар кас як корхона, як ҳатто косонаи ҳусн, агар як кошонаи ҳусн ё як, намедонам, корхонаҳои, бале, ё як майдончаи варзиш, ё як, масалан, ҷое ки дармони дандон, дармонгоҳҳо агар дуруст кунанд, ҳадди ақал чанд то аз хешу табор, ёр, рафиқ, ҳамдеҳои худро аллакай ба ҷои кор таъмин мекунанд. Раиси анҷумани тоҷикони Қазоқистон ба номи Сомониён Шарипов Саидмурод. Пешравии Тоҷикистонро имрӯз мебинем. Мо ба сарвари миллат Эмомалӣ Раҳмон ҳамчун сарвари миллат, подшоҳи миллат бигем, таърихи Тоҷикистонро боз аз нав зинда кардан, мо хеле фахр мекунем, барое ки мардуми мо тоҷикон, ки солҳои 90 ба чӣ сахтиҳо, ба чӣ душвориҳо буд, баъзе бародаро, баъзе душманоне бигем, ки ҳеҷ маҳал боварӣ надоштанд, ки мо мардуми тоҷик ин хел сарбаланд мешавем. Сарбаландии мо дар ҳақиқатат бо дастгирии пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон, он чизҳое ки гуфт, он чизҳое ки кард, имрӯз мо гуфтанием, ки натиҷаҳои худро пайдо кард. Мо наздикиҳои як моҳ пеш дар Душанбе будем, ки Тоҷикистонро дидем, ки хеле тараққиёти, пешравӣ, тараққиёти зиндагӣ халқолам набошад. Мардуми мо, тоҷикҳои мо дар Тоҷикистон назар ба дигар мардум дида, зисти зиндагии мо тоҷикҳо хеле хуб, иншоалло. Мардуми мо тоҷикону тиҷорони Қазоқистон кӯшиш мекунем, ки дар вилояти Хатлон, дар ниҳояҳои берун аз вилояти Хатлон, Суғд коргардо, корхонаҳои хоҷагии қишро истеҳсолот барпо кунем. Ман Холиқов Ҳикматулло. Мо фахр мекунем, ки ҷумҳурии мо ҳамин хел бо як ҳаракати тез ривоҷу равнақ ёфтааст. Ман моҳи июн ҳаминҷа мусобиқаи байналмилалӣ ай гӯштини, тарзи гӯштини, гӯштингири тоҷикон, ки чанд 28 мамлакати ҷаҳон иштирок кард, мо ҳам иштирок доштем аз тарафи Қазоқистон. Шаҳра мо ба чашми худмон дидем, чӣ хел пешравӣ, чӣ хел озодӣ ва Аз ин мо фахр мекунем, ки тоҷик ҳастем ва мамлакати мо бо роҳбарии ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ривоҷу равнақ ва пешравӣ рафтодааст. Масалан, дар бораи варзиш ду калима гуфтанӣ ҳастам, ине ки фахр ва ифтихор аст, ки гӯштингирӣ сатҳи умумиҷаҳонӣ гирифт ва ирам бошад бо ташаббуси ҷаноби олӣ, бо ташаббуси раиси шаҳри Душанбе Рустам Эмомалӣ. Ҳисса бигузоранд, агар ба ҳар қадри ҳол аз дастшон чӣ коре мебиёд, раҳ месозӣ, толори варзиш месозӣ барои худут, барое ки дар ямани аз мани бар ватан як чи аз номи худ бояд бигузорӣ. Мо ҳам иншоаллоҳ ҳаракат мекунем, ки ягон чи аз номи худмон бигузорем ва раҳмати калон мегӯем ба роҳбари мамлакат, раиси тоҷикони ҷаҳон, барое ки ва тоҷикони даруни ҷумҳурӣ ва берунмарзӣ ҳамаро ғамхорӣ мекунад. Ин ифтихори миллат аст. Соҳибкорони тоҷики муқими Ҷумҳурии Қазоқистон бо ҳисси баланди худшиносӣ ва ифтихор аз миллати тоҷик буданашон иброз доштанд, ки Тоҷикистони соҳибистиқлол хонаи умеди ҳар як тоҷики рӯи замин ба ҳисоб рафта, рушду тараққиёти он таҳти сиёсати бомуваффақи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон боиси рӯҳбаландиву ифтихормандӣ ҳар як тоҷик гардидааст. Мавриди зикр аст, ки дар заминаи ҳамкориҳои дуҷонибаи нек миёни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Қазоқистон ва ҷонибдориву ташаббуси бевоситаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон айни замон дар Ҷумҳурии Қазоқистон 12 муассисаи таълимӣ бо забони тоҷикӣ фаъолият менамояд, ки дар онҳо фарзандони оилаҳои тоҷиктабори муқими Ҷумҳурии Қазоқистон ба таълиму тарбия фаро гирифта шуда, аз таъриху тамаддун, забону адабиёт ва дар мадди аввал гузоштани манфиатҳои миллӣ ва огоҳиву муаррифии дастовардҳои соҳибистиқлолии Тоҷикистони азиз мусоидат карда истодааст.